Abdul, Yes, sir. you're not cute, man. You're sexy. ин навор таваҷҷӯҳи миллионҳо нафаронро ба худ ҷалб гардонид. яке аз продюсерони рақами яки кишвар Раҷ Аҳмад дар саҳифаи шахсии хеш чунин нигошта буд. Абдурозиқ боз ҳамаро ба ҳайрат овард. медонед Абдурозиқ дар куҷост ва банди чӣ кору пешравист? Абдурозиқ акнун шурӯъ мекунад то ин ки ҷаҳонiyonро ба ҳайрат оварда душманонашро шигифт зада намояд. дар навори охирине ки дар саҳифаи шахсии худи Абдурозиқ пайдо шуд, дида мешавад ки Абдурозиқ дар як саҳнаи калон дар назди беҳтарин ҳунармандони машҳури Болливуд Мадхури Дикшит суруд хонда онҳоро ҳайратзада мегардонад. दिल दीवाना दिल सजना के माने ना दिल दीवाना दिल सजना के माने ना ये पगला है. ҳамчунин Салмонхон низ ҳам овози сурудхонии Абдурозиқ шуда бо ишора мегуфт: абду ин тав рақсидан лозим. аммо Абдурозиқ дар ҷавоб мегуфт ки бале мерақсем. ин навор таваҷҷӯҳи миллионҳо нафаронро ба худ ҷалб гардонид. яке аз продюсерони рақами яки кишвар Раҷ Аҳмад дар саҳифаи шахсии хеш чунин нигошта буд: шояд аз сторисҳои ман пай бурдед ки Мадхури Дикшит ҳунарпешаи дилписанди ман ва маликаи рақси классикии Ҳинд аст. бидуни шаку шубҳа имрӯз хеле хушам омад. ҳунарнамои як фарди тоҷик пешорӯи шоҳистораи Болливуд. аҳсан, оброву иқбол насибад Абдурозиқ. Абдурозиқ қариб ҳафтае нест ки бо як навгони кӯли мардуми тоҷикро ба ҳайрат наорад. як вақт дар паҳлӯи футболисти машҳури дунё Криштиан Роналду дида мешаваду гоҳи дигар дар рӯи дастони ҳунарманди машҳури Ҳинд Салмонхон. ӯ дар ҳар як лаҳзае ки ба чашмҳо намудор мегардад, маълум аст ки хурсандиаш ҳадду канор надорад. кордаш болои рӯған асту аз касеву чизе шикоят надорад. дар ҳақиқат Абдурозиқ тавонист рекорд нишон бидиҳад. маълум нест ки видеонавори рӯи саҳна дар кадом як озмуни ҷаҳонӣ ширкат карданаш кай ба бинандаи мо дастрас мегардад, вале яқин кардан ба маврид аст ки аз шабакаҳои Ҳинд дар бораи ин хурдагаки тоҷикнажод барномаҳову ахборотҳои навин пешниҳод карданд. Абдурозиқ аз пешина дида хеле фаъол ва чусту чолок ба назар мерасад. маълум аст ки ӯро устодону менеҷерҳову продюсерон хуб тарбия намуда истоданд. мо низ аз пешравиҳои Абдурозиқ зиёд хурсандем, зеро ҳар навгоние ки накунанд фахри тоҷику тоҷикистониҳост. दिल दीवाना दिल सजना के माने ना दिल दीवाना दिल सजना के माने ना ये पगला है समझाने से समझे ना. Abdul, Yes, sir. you're not cute, man. You're sexy.